прокуратура генералии тоҷикистон нисбат ба Саид Умар Ҳусайнӣ, муовини якуми раиси ҳизби дар Тоҷикистон, мамнӯи наҳзати исломӣ, бар асоси 14 моддаи кодекси ҷиноятӣ парванда боз кардааст. Мақомот ӯро ба ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ, барангехтани кинаю адоват то бисёрзанагӣ муттаҳам мекунанд. Тибқи маълумоти мӯътамад, мақомот 3 рӯз қабл тафтишоти парвандаи марбут ба Ҳусайниро ба итмом расонда, аз эълони айбнома ба вакили дифоаш хабар додааст. Тибқи манбаъ, Саид Умар Ҳусайнӣ дар ташкили иттиҳоди ҷиноӣ, иштирок дар ин иттиҳод, барангехтани кинаю адовати миллӣ, нажодӣ, динӣ ва маҳалгароӣ, даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии Тоҷикистон, тахрибкорӣ, тасарруфи силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, моддаҳои тарканда ва воситаҳои таркиш муттаҳам мешавад. иттиҳомоти мазкур тибқи кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ба ҷинояти вазнин ва махсусан вазнин шомил мешавад, ки ҷазо барои ин ҷиноят то 20 сол зиндон пешбинӣ мешавад. Саид Умар Ҳусайнӣ аз нахустин раҳбарони сатҳи аввали ҳизби наҳзати мамнӯъшудаи исломии Тоҷикистон аст, ки 15 сентябр аз ҷониби мақомоти Тоҷикистон боздошт шуд. Мақомот ӯро зимни хориҷ шуданаш аз Тоҷикистон дар фурудгоҳ боздошт карданд. Дар пайи ин боздошт 12 тан аз аъзои шӯрои сиёсии ин ҳизб ба шумули муовинони раис дастгир шуданд. Мақомоти Тоҷикистон раҳбарони ҳизби наҳзати мамнӯъшудаи исломии Тоҷикистонро дар даст доштанд, ба қазияи моҳи сентябр муттаҳам мекунанд. баъди қазияи Абдуҳалим Назарзода, муовини вазири дифоъ, дар моҳи сентябр 29 ҳамон моҳ суди олии Тоҷикистон фаъолияти наҳзатро дар кишвар мамнӯъ ва онро ба феҳристи созмонҳои террористӣ шомил кард. Суди олӣ фаъолияти расонаҳои ин ҳизбро низ манъ кард. Аммо Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ин ҳизб, ки баъд аз интихоботи парлумони 1 марти соли равон дар хориҷ ба сар мебарад, иттиҳомоти даст доштан дар ошӯби генерал Назарзодаро рад мекунад. Инчунин ягон нафар аз боздоштшудагон то ба ҳол ин иттиҳомотро ба гардан нагирифтаанд. ба номи худованди бахшандаи меҳрубон, албатта дар кишварҳои диктатурӣ маъмулан умри инсон ҳеҷ арзише надорад ва додани ҳукми 20 солу 30 сол бигем бесобиқа ҳам нест дар кишварҳои диктатурӣ. ва ин хоси кишварҳое ҳаст, ки низомҳои бисёр саркӯбгар ва диктатурие доранд, ки дар онҳо маъмулан инсонҳо барои камтарин ҷурм ҳам муҷозоти бисёр сангин мешаванд. ва аз ҷумла ин ҳукме ки нисбат ба албатта ин айбномае ки нисбат ба Саид Умар Ҳусайнӣ, муовини аввали раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон эълон шудааст, ҳамагон медонанд, ки ҳеҷ тӯҳмате беш нест ва барои воқеан ҳам барои як инсоне ки дар замоне ки тамоми нерӯро доштанд, бо онҳо тамоми бигем 10,000 нерӯи разманда доштанд, қудрат доштанд, тамоми чизро доштанд, онро овардан ба ҳукумат таслим карданд ва хостанд, ки як зиндагии ором ва осуда дошта бошанд ва кишвару миллаташон як масири рушду пешрафтро тай кунад. вале имрӯз меян мегӯянд, ки масалан ӯ мехост табаддулот кунад, ӯ мехост гурӯҳи террористӣ ташкил кунад, ӯ мехост фалону казон кунад. воқеан ҳам хандаовар аст, ҳам боварнакарданист, ҳам масхара. дар умум мо набояд фаромӯш кунем, ки ин аввалин ҳукме нест, ки масалан бо чунин бигем моддаҳои бисёр калон ба як нафар бор мешавад. пеш аз ин Заид Саидов барои ҳамагон маълум аст, ки чӣ қадар ба ҳукми зиндон гирифт. он ҳам мисли Саид Умар Ҳусайнӣ ҳеҷ гуноҳе надошт, ҷуз ин ки мехост ҳизби Тоҷикистони нав ташкил кунад. яъне тамоми ҳамон ҳукмҳои ғайри мунсифонаву золимонае ки имрӯз дар ҳукумати мо ва махсусан дар тамоми ҳукуматҳои диктаторӣ вуҷуд дорад, аксарашон инҳо ҳукмҳои сиёсӣ ҳастанд. бинобар ин ин ҳукме ки нисбат ба Саид Умар Ҳусайнӣ ҳам, ин айбномае ки нисбат ба Саид Умар Ҳусайнӣ ҳам имрӯз эълон шудааст, як айбномаи сиёсӣ ва айбномае ҳаст, ки воқеан ӯро ҳеҷ кас қабул надорад, на танҳо Саид Умар Ҳусайнӣ. касе ки ӯро мешиносад, ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистонро мешиносад
و از برنامه و آیین‌نامه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان آگاهی دارد، واقعا میداند که این تهمت ها هیچ اساسی ندارند و تنها جنبه سیاسی، غرض سیاسی هستند و خلاص. اما درباره اینکه فرزند سید عمر حسینی به خاطر در چند رسانه ها صحبت کردنش مورد فشار قرار گرفت و خانواده او مورد بازجویی و بازپرسی قرار گرفتند، واقعا حکومت میخواهد دهان تمام دیگراندیشان و کسانی را که کم فکری مخالف دارند ببندد. به همین خاطر از تمام وسیله های عصری میانگی فشار به خانواده های آنها استفاده میکنند. امروز این دیگر پوشیده نیست، ولی با این حکمی که با این عیبنامه‌ای که به سید عمر حسینی اعلان کردند، آیا دیگر فرزند او باز هم یعنی صبر خواهد کرد؟ توان این خواهد داشت که دیگر در هیچ جا صحبت نکند، ساکت باشد؟ مطمئنم دیگر نمیتواند ساکت باشد. و وقتی که با چنین یک عیبنامه کلان با یک ماده های بسیار زیاد به او بار کرده می شود، به طور طبیعی پیوندانش میدونند که این ظالمانه است و سکوت در برابر ظالم یا که در برابر ظلم این خودش یکی از گناهان بزرگ است و هیچ وقت راضی نمی شوند. نه تنها خانواده او، به فکر من اکثریت دیگر اندیشان و اونهایی که امروز کمی به فکر آزادی، به فکر عدالت در جامعه هستند، به این حکم راضی نمی شوند و در برابر چنین حکم ها سکوت هم نخواهند کرد.